салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТG. Бошгоҳи Каталонӣ дар даври сеюми Ла Лигаи Испания бо дастаи Реал Валидолид дар варзишгоҳи Spotify Camp Nou вохӯрӣ анҷом дод. То ин бозӣ шогирдони Хави дар ҳисоби хуб 4 хол доштанд ва ғалаба дар бозии хонагӣ муҳим арзёбӣ мешуд. Бозӣ бо иштироки зиёда аз 80 000 мухлисон ва инчунин легендаи футболи муосир Роналдои бразилӣ баргузор шуд. Ин аксро дида нафаҳмидам ки чаро таги чашми Лапорта сиёҳ шудааст. Шояд дар кӯча бо касе ҷанг кардааст? Албатта шӯхӣ будин. Муҳимтарин коре ки то ин дам рух дод ин ба иҷора равон кардани Умтити ва расман ба қайд гирифтани Жил Кунде буд. Барса ду ҳайати баробарро ба бозӣ овард ва Хави бояд аз норасоии футболбоз шикоят накунад. ҳайати асосии даста пеш аз бозӣ чунин буд: дарвозабон Марк-Андре Тер Штеген, ҳимоятгарон Балде, Гарсия, Кунде ва Раухо, нимҳимоятгарон Бускетс, Педри ва Гави. Дар ҳамла бошад Дембеле, Левандовски ва Рафиня ба майдон баромаданд. аллакай шӯру шавқи рақобатҳои чемпионатҳои аврупоӣ тезу тун шуда истодаанд. На ҳама топ дастаҳо мавсимро бобарор оғоз карданд. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода баред ва тамошои бозиҳоро ҷолибу диданӣ созед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди Barsa TG. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. чун ҳар вақта дақиқаҳои аввали бозӣ бо омӯзиши рақиб сипарӣ шуданд ва роҳҳои хуби ҳамла аз ҷониби шогирдони Хави санҷида мешуданд. гуфти гапҳо фурсат зиёд пайдо мешуд, вале истифода карда наметавонистанд. дар дақиқаи 12 баъди партофти Рафиня, Левандовски зарбаи олиҷанобе ба сӯи дарвозаи меҳмонон зад, вале бахт ба рӯи Валидолид хандиду ту ба чӯби дарвоза зада гашт. дар дақиқаи 20 бошад худи Рафиня имкони голзанӣ пайдо кард, вале ин навбат зарба на чандон қавӣ буд. танҳо 2 дақиқа баъд Усмонҷон ҳам зарбаи устуворе зад ки туп боз ба болочӯби дарвоза заду берун аз майдон шуд. гуфтаи мардака 18 монда шудем ки дар дақиқаи 24 Левандовски аз партофти Рафиня ба хубӣ истифода бурду муваффақ ба голзанӣ шуд. ин голи сеюми Лева дар ин мавсим ба шумор мерафт. Кунде ки дар ҳайат ҳамчун ҳимоятгари марказӣ нишон дода шуда буд, аксар вақт аз канори рост ба ҳамла кӯмак мерасонд, аммо андаке бо партоф камбудӣ дошт. дар дақиқаи 43 Дидор аз контрҳуҷум Усмон Дембеле тупро ба Педри равон кард ки дар мавқеи озод қарор дошт. Педри тупро беист зарба заду голи навбатии дастаро ба номаш сабт кард. меҳмонон дар дақиқаи охири қисми аввал вазъияти хатарноке эҷод карданд, вале Гарсия тавонист ба он садгузорӣ кунад. дастаҳо бо ҳисоби 2-0 ба танаффус баромаданд. қисми дуюми бозӣ каме оромтар шуду бозингарони Реал Валидолид нафасе рост карданд. Де Йонг, Фати ва Роберто дар дақиқаи 60 Дидор ба майдон баромада Араухо, Рафиня ва Гавиро иваз карданд. ин то ҷое ба бозӣ қувваи иловагӣ дод ва ҳуҷумҳо аз канори рост зиёдтар шуданд, зеро Дембеле баъди ба майдон омадани Фати маҳз ба ҳамаи қисми майдон гузашт. ҳамаи ин ба он оварда расонид ки дар дақиқаи 64 Дембеле паси олие ба Левандовски доду Роберт дублро бо зарбаи зебои диданиаш ба номаш муҳр зад. ака як бор дига такроришмон? марҳамат. дар дақиқаи 69 меҳмонон 2 маротиба имкони хуби голзанӣ доштанд, вале Тер Штеген ва Кунде ҷон додану намонданд ки туп ба дарвоза ворид шавад. қоил кардне ки Торес дар 10 дақиқаи охири бозӣ ба майдон бароварда шуд ки ӯ ҳам якчанд вазъиятҳои хатарнокеро созмон дод. Фате ки дар чанд бозии охир аз захира ба майдон мебарояд, нишондодҳояш дар сатҳи олиянд. кӯшиши ӯ дар охири бозӣ хело хуб буд, вале ба мақсад нарасид. ин охири кор набуд, зеро Левандовски монанди гурги гурусна зарбаи хубе зад ки ҳама гол фикр карданд, вале боз тири дарвоза монеа шуду тупро дар мавҷи дуюм Серхио Роберто вориди дарвоза сохт. ба ҳамин бозӣ имрӯза бо ҳисоби 4-0 бо ғалабаи калони каталониҳо дар ашон хотима ёфт. беҳтарин бозингари вохӯрӣ, бале, ин Левандовски интихоб шуд. Кунде ки бори аввал дар бозии расмӣ ба майдон баромад, эҳсосоташро чунин баён кард: ман ба Барса барои ба даст овардани ҷомҳо ва рушд кардани ҳунарам омадам. ман бисёр хушҳолам. хело шуд бозӣ накарда будам, вале ҳолу худамро хуб ҳис мекунам. дар даври 4 Ла Лига Барселона бо Севиля дар сафар бозӣ дорад ки Кунде бояд муқобили собиқ дастаи худ бозӣ кунад. ин рақобат 4 рӯз пеш аз даври аввали Лигаи Чемпионҳо баргузор мешавад. чун ҳар вақта интизори ғалабаему ба каталониҳо муваффақият дар бозиҳои оянда хоҳонем. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ тансиҳат бимонед. хайр дӯстон.